Ҷурабой Бобоҷонов ғолиби озмуни омӯзгори соли Тоҷикистон 2022-ро бо тантана дар шаҳри Хуҷанд пешвоз гирифтанд. Омӯзгори 31 сола аз фанни физика ва астрономия дар лицеи донишкадаи политехникӣ ба номи академик Осимӣ дар шаҳри Хуҷанд кор ва фаъолият мебарад. Ёдовар мешавем, ки аз байни 5 нафар довталабон Ҷурабой ғолиб дониста шуда ба гирифтани мукофоти пулӣ бо маблағи 30 000 сомонӣ ва тӯҳфаи хотиравии Вазорати Маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз шудааст. омӯзгори ҷавон дар ҳоле ба муваффақият ноил гардида метавонад ки пеш аз ҳама бояд дониши чуқур дошта бошад оид ба фанни худаш. вақте ки ба муассисаи таълимӣ меояд ва дониши чуқури худро нишон медиҳад, ҳам хонандагон ва ҳам ҳамкорон ӯро иззату эҳтиром мекунанд ва ҳамин хел мешавад ки шавқу ҳаваси худи омӯзгори ҷавон ҳам ба ин самти худаш яъне ки зиёда мегардад ва ҳар рӯз аз болои худаш яъне кор мекунад ки дар натиҷа ҳам шогирдонаш ва ҳам худаш ба муваффақиятҳо ноил мегардад. озмуни ҷумҳуриявии омӯзгори сол ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор карда мешавад. мақсад аз баргузории озмуни мазкур ин пеш аз ҳама таҷрибаи пешқадами омӯзгорони муваффақ дар байни омӯзгорон паҳн карда шавад, дарёфти омӯзгорони боистеъдод, албатта инчунин ҳавасманд гардондани онҳо ва дастгирии онҳо ба ҳисоб меравад аз ҷумла аз нуқтаи назари ман. Ҷурабой Бобоҷонов баъди хатми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии 13 ҳуҷҷатҳояшро ба донишкадаи политехникии Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ супорида дар ихтисоси таъмини барқ таҳсил намудааст. ҳангоми таҳсил дар Олимпиадаи ҷумҳуриявӣ байни донишҷӯён фаъолона иштирок намуда сазовори ҷойи аввал гардидааст. бо пешниҳоди маъмурияти донишкада аз соли 2014 то инҷониб ҳамчун омӯзгори фанни физика кор ва фаъолият бурда истодааст. аз хурдсолӣ ба фанҳои дақиқ шавқи зиёд доштам ва аз касби интихоб кардаам пушаймон нестам, мегӯяд Ҷурабой Бобоҷонов. дар аввал мехостам ман муҳосиб шавам, лекин рафта рафта тарзи дарсдиҳии омӯзгоронамро дида, муваффақияти устодонам ва шогирдони онҳоро дида дар дили ман шавқи омӯзгори фанни физика шудан пайдо гардид. алахусус устоди бузурги арҷуманди мо Зарипов Муҳаммадҷон ки бениҳоят шогирдони зиёдро омода карданд ва шогирдони онҳо дар олимпиадаҳои гуногун сатҳи ҷумҳуриявӣ байналмилалӣ иштирок намуда ғолибиятҳои хеле зиёде ба даст овардаанд. натиҷаи кори устод буд ки дар дили мо шавқи омӯзгорӣ пайдо шавад. имрӯзҳо дастовардҳои илми техникаро ба хонандагони муассисаҳои миёнаи умумӣ фаҳмонидан қулай гардидааст, мегӯяд Ҷурабой Бобоҷонов. ҳар як мавзӯъҳое ки имрӯз дар барномаи таҳсили хонандагон мавҷуд аст бо воситаи технологияи муосир, аз ҷумла тахтаи электронӣ, проекторҳо, ноутбукҳо ба тариқи аниматсионӣ шавқу завқи хонандагонро зиёд намуда дарсро меомӯзонем. ҳамчунин Ҷурабой Бобоҷонов роҳбарии фанни физикаро дар маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои назди раёсати маорифи вилоят ба уҳда дорад. аз синфи 7 به محفل فن فیزیک داخل شدم. 2 کرات غالب المپیاده جمهوری می باشم. در صنف های 8 و 9 هم 2 کرات غالب المپیاده بین المللی آنتالیا می باشم و 2 بار جای اول گرفتم. حاضر به دوره ولایتی تایید شدم. ба хотири босам беҳтар ба роҳ мондани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин барои тавсеяи тафаккури техникии насли наврас солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон карда шудааст. дар оянда Ҷурабой Бобоҷонов нақша дорад шогирдонашро ба олимпиадаҳои вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ омода намуда, мехоҳад шогирдонаш ҷойҳои сазоворро ишғол намоянд ва ҳамчун мутахассисони соҳибтахассус ба камол расанд.